Нисфи шаб зану шавҳар хобанд. Дар ҳамин нисфи шаб яке шавҳараш оҳиста оҳиста оша баланд карда мегӯяд дар хобаш: Гулсумби, Гулсумби, Гулсумби ҷон, ҷони ман, ҷони ман, Гулсумби, Гулсумби, ҷони ман. Оҳиста боз баландтар: Гулсумби, Гулсумби ҷон, Гулсумби ҷон. Баланд мегӯяд, ки ин занаш бедор мешавад, мебинад, ки шавҳараш Гулсумби ҷон гуфта хуш оводо карда: Гулсумби, ҷони ман, ҷони ҷонони ман, Гулсумби, Гулсумби, баргард, баргард, ки чи тари гап мезанад. Баъд ин занаш бедор мешавад, баъд хай занак рашк мекунад: мардак, э мардак, э мардак, хез ай хоб, хез ай хоб, и чӣ гапа? Я мегӯям, мо ман хорам, ту чӣ мара бедор кардӣ? Нисфи шаб, соат яки шаб мемонӣ, ман хорам. Э, ту мардаки, ту даи хоб чӣ гуфтаизди? Ту тархи мана кафондӣ, чӣ гуфтаиз даи хоб? Гулсумби ҷон, Гулсумби, ким чӣ гуфтаизди? Ӯ Гулсумбиш мо кай бо? Ба ин мардак мега: вақти ҳами хоб раи намеша, охи ҳами хоб мери, ҳами капора саҳар мана мегуфтӣ, охи моне ман хобма гирум. О чӯ, охи ҳати ҳамн Гулсумби нав дар ҳамин хоб шинос шудум. Обрӯи аҳли дин аз хоки пои модар аст. Ҳарчи дорад ин ҷаҳон аз дуои модар аст. Он чи дар васфи биҳишт фармуд Қуръони Карим, соҳиби Қуръон бигуфтор: хоки пои модар аст. Афанди се паша мекуша. Баъд сини занаш мега, ки занак, ман се паша куштум, ду таш нар буд, як таш мода. Ин занаш ҳайрон меша: ту айҷо фаҳмӣ, ки вай нар, ду таш нар буда, як таш мода? Афанди мега, ки ҳамун ду та наруш дар болои телевизор шиштагӣ футбол тамошо мекардам. Ана мега, ӯ модаш дар пеши оина шишта ранги туворен косметика мекард. Як ҷо дур омадем, авқоти нисфирӯзӣ хӯрдем, обед кардем, охи обед кардем. Баъд ҳамин ошхона бурмадем, ки дар берун дар як чи як мара дар аробат анор фурӯхта издай. Анора сок мекунад ку, сок мекунад, соки дар ҳамин стаканае мекунад, ки мефурӯшад 10 сомон. Ба ман ки дилм фори куда анор хӯрум, оби анора хӯрум. Манам напурсидим чанд пула. Ба гуфтам, ки як стакан рез ҳами оби анор, як стакан оби анор рез. Ай бечора хай стакана рафт, хурсанд шид, баъд рехтаисе. Баъд гуфт, ки ака, и беҳад дар ҳамин организм фоида дорада, беҳад фоидаш калона ина. Ба мана гирифтум, хӯрдум, хӯрдум, хӯрдуму стаканам мондум. Вақте ба пурсида, ба ман гуфтум, ки акаҳо, ҳами фоидааш калонаю, фоидааш калонай, дар организм фоида дора. Вақте пул тида, ба пула гирифтум, неки дар ҳами киса зарар дора.